ҳарчанд идораи беҳдоштии замин ва обёрии ноҳияи вахш аз нақша барзиёд заҳбуру заҳкашҳои ҳудуди ноҳияро тоза карда ҳолати мелиоративии садҳо гектар заминҳои корами обиро беҳ гардонидааст, аммо техникаҳои заминкани идора то ҳол машғули кор ва тоза намудани заҳкашу каналҳост. Чун масъулин медонанд ки ба мавсими обёрӣ гаштани заминҳои корам ҳамагӣ 2 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст. Аз ин ҷост ки онҳо талош доранд то дар мавсими нави обёрӣ мушкиле барои сероб гардонидани замину ба оби полизӣ таъмин кардани хоҷагиҳои деҳқонӣ пеш наояд. Як адад экскаватори драгной дар шабакаи обдии канали Элду қарор дорад, ки нақшаи ба ҷо овардани тоза намудани шабакаи обдии 9 километр мебошад. Дар ин рӯзу шабҳо мо зиёда аз 6.5 километр нақшаи ба мо зимма доштаро иҷро гардондем. ҳаракат менамоем ки нақшаи иҷроиши тоза намудани шабакаи обдӣ инчунин заҳбуру заҳкашҳо то 1 апрели соли ҷорӣ мавсими обдӣ ба анҷом расонем. Не ки хушбахтона гуфта метавонем ки заҳбуру заҳкашҳо дар миқёси ноҳия нақша 35 километр буд, ҳозир мо 38 километр нақшаро барҷод иҷро намудем. Заҳбуру заҳкашҳо тоза шаванд, намнокӣ кам шавад, шӯриши замин кам шавад, ҳосилот зиёд мешавад. Баъд сел озодона мегзара мера, деҳад аз аввалша намерасона. бино ба иттилои сокинони ин маҳал беш аз 20 рӯз аст ки як адад техникаи калони соҳавӣ заҳбуру заҳкаш ва селпартоҳои ҳудуди ҷамоати деҳоти 20-солагии Истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистони ноҳияро аз хасу хошок ва лоиқаи чандсолаҳо ҷамъ шуда кандаю тоза ва мустаҳкам намуда истодааст. Бо сифат анҷом додани ин корҳо агар аз як тараф намнокии заминҳоро мӯътадил гардонад, аз сӯи дигар хавфи шусташавии хонаҳоро ҳангоми омадани селоб бартараф мегардонад. Вақти ҳам заҳбуру ки тоза кардагӣ набошанд, ҳама ғаждӣ боша ва пир боша, намнокии замин зиёд мешавад, ҳосила ҳам намешавад, заминҳо бекор мемонанд. Вақте ки тоза кардагӣ бошанд, намнокишон кам мешавад, ҳосил зиёд мешавад, мардум ҳам фоида, ҳам селгузар деҳақ ай селгузар озод мешавад. Я мардум озодона зиндагӣ мекунад, кору саҳрову хоҷагидории хушона карда метавонад. дар воқеъ имрӯз мошинҳои заминкан дар ҳудуди ин ноҳия машғули коранд. масъулин талош бар он доранд то сари вақт заҳбуру заҳкашҳои аз лою хасу хошок пургаштаро тоза карда мушкили шӯрашавии заминҳои кораму ботлоқзор гаштани қидаҳои хоҷагиҳои деҳқониро бартараф намоянд, чун замин барои аксар аз сокинони ин минтақа ягона бойгарӣ ва таъминкунандаи ризқу рӯзӣ маҳсуб меёбад.